Монда дафтар ручка гирифтӣ? Не. Чима? Дарс вообще бомба. Студент шидем трав. Ана, муборак шава. Дафтар ручкат ку? Панҷаке дай. Сумка намегирӣ? Нахарем. Дер кардем. Нахарида? Хабара дарс бира. Ҳамкурсҳо ҷузат дорам бута. Ай самойлакои мо чӣ шид? Не, айсар не. Ма гап дорам. Чӣ гап дор? Гап зам хе. Раис бугу. Гуфтам ку раис. Дарсода тайёр шуда биво, хат бихон, дарси пулакӣ нахон, сумта метун. Фаҳмидӣ? Устодам баҳора намонӣ. Гап нест. Бисумте я панҷак. Э не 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 бисум не. 50 000 руте я панҷ меорам. Салому алейкум бародаро. Ҳазор раҳмат ҳаматонда барои активтон. Подумайте лайк, комментария интихоб мекунем бародарҷоно. Барои он ки комментария дар кудроем се дӯстона, 10 дӯстона даъвавӣ кардан бигирен, ҳамаро файрод кардан бигирен ки бинанд ва нигоҳ кунем, ягон сарпараста пропускать накунем ва ҳар як одаме ки мо да подписаться кардаем, ма ба Абдурозиқа дастаи сабмичат кунам. Тамом, охирон видеода коммент кунем. Ба пеш. Кадом одаме ки мехоҳад ки дар гиви ма вуакаи Берӯз иштирок кунад, ана мисал ма вуакаи Берӯз подписаться кардагем. Шумоам бузурам подписаться кунед ва сидися худтона отметить кунед ва ма вуакаи Берӯза история кунед отметить. Намака мебахши ака. Оча идро. Аба. Ҳамаша дуюм боша мемонад. Салому алейкум, братва. Салому алейкум, бародарои азиз. Гарен иждат карден, ҳазор бахшиш. Анаки бахшида ба рӯзи истиқлолияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ман инами Порш Каена я подписчикам да падарка мекунам, я сағира мегираву зиндагиша хубтару беҳтар мекунад бародаро. Барои ин кор ду кнопкаро ҷиқидан дар курай тамом. Аккаунти ма ва Абдурозиқ да одамое ки мо подписаться кардем, медроин одамо да подписаться мекунем бародарҷоно. Инами видеора мегирем, дар стористон мемонем, ма ва Абдурозиқа отмечать мекунем ва дар комментарияи ҳами видео се дӯстона даъват мекунем ва шумо иштирокчии инами гив мешем бародарҷоно. Ҳар як сарпарасте ки мо подписаться кардем, медроин аккаунтошон хабар мегирем, лайк мемонем бародарҷоно ва активи моро нишон метаҳем, чтоб мо баъдаи и гив сета мошин ё ки дута мошини мошини дигара монем ва шуморо хирсанд кунем. Ғолиба мо ай комментария через генератор интихоб мекунем ва ту метавонӣ, именно ту метавонӣ соҳиби инами Поршай. Рафтем. Одамое ки ма вуакаи Берӯз подписаться кардагем, ана ҳамода подписаться кунем, ҳам Порша бигирем бирем. Тамом, охирон видеои моро дар стористон монед, моро отмечать кунем ва дар комментария сета дӯстона даъват кунем. Бачаҳо созем, хубем бародаро, саломатон созай. Акай Мансур, майду мекунем. Майду кунем. Ина, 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 ха. Чӣ ба фар додасти? Фар додаса худ мега рафте раш додасам бо барум омесай. Майду мекунем озима. Луқа кӣ кард? Раҳмат бародар, ту сози хуби, саломатият созай, корот хубай, падар модари ҳамат хубай, зиндагитон хубай. Кадом конкурс бародар? Конкурси ма 7 сентябр, 7 сентябр эълонш мекунем. Кай ғавсӣ? Не, не, тира фаҳмондам. Ами чӣ ба баъзеҳо сахт расида? Юра, ман просто гуфтам ки баъзеҳора ами номшон мардай, тамом не ки аё да мардак нестам. Ами касе ба фикрам дар мардигариш сомневаться дора, аммо комментария безеб навиштесан, комментария гуфти худам.